салом дӯстон, хуш омадед ба шабакаи биография филм. имрӯз мо дар бораи сарояндаи машҳури ӯзбекзабон Севинҷ Мӯминова ҳарф мезанем. бори аввал Севинҷ дар синни 22 солагӣ дарҳол пас аз хатми мактаб издивоҷ кард. бо издивоҷи аввалини ӯ чӣ шуд маълум нест, аммо тағйирот дар ҳаёти шахсии Овозхон дар соли 2010 оғоз ёфт. издивоҷи онҳо ҳамагӣ 6 сол давом кард ва пас аз он онҳо ҷудо шуданд. дар шаҳр нависед ки дар барномаи оянда дар бораи кадом ҳунарманд ё сароянда маълумот пешниҳод кунем.